ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехарен. ҳаматонда ҳурмат раҳмат боше. ҳама вақт сарбаланди Хонаобод аэропорти Внуковада қарор дорем. Хостем нархи навора шумода бирасонем. пешаи нархи навора расондан бисёри бародарҳо мегӯянд ки билета шумо қимат мефурӯшен. Бародарҷон, мисол ҳозир як видеоро мемонам. Бинед ки вақте ки пеш арзон буд, арзон мегирифтем. Мисол пеш клуб то 4000 мегирифтем. Ва ҳозир боша ҳама як касаҳоро занг бизанед, пирсен қимат чӣ дагай. Мисол ҳамаи шаҳрҳо ай 10000 сар мешавад. Москва, Душанбе, Клуб, Хоҷанд, Бохтар. Видеоро мемонам бародарҳое ки рӯй кардаген ва нарх навора шумода мерасонам. Боше. Салому алайкум акаҷон, бия пештар бирем. Пеш бирем бо хушрӯтар ми. Билета айкиҷо харди ака? Ай шуморо мо хардем. Чанд ака? 6900. 6900 Душанбе ё ки Клуб ака? Душанбе Клуб. Не, Душанбе Клуб парвоз мекунӣ, а бега. Бигем ки мисол баъзе вақт арзон ай, баъзе вақт қимат ай. Бозӣ мекунам. Бале акаҷон. Бале. Давол не охи? 100% ака давол не. Тамошо мекади ака? Тамошо мекунам, ам якара дастгирӣ кунем, хашру омем. Бо хай омадам дилтон ба хвар чид ки? 100% на омади, дай пеш салом алейкум дидем. Бале акаҷон. Хашру тинҷа гузаштем, омем 100% инҷа ажда. Ай киҷо акаҷон? Ма Фархор ака. Ай Фархор ака, Тоҷикистон бурам. Ягон меҳмони файрод мекунӣ? 100% ака. Саломат бошен, акара дастгирӣ کنه کرا بچه‌های فرخو همین یا لایک و خیلی پول خطیه یا لایک ابوجی قینا بچه‌ها لایک بسوا бале бародаронум, мисол вақте ки арзон буд мегуфтем ки арзон ай ва ҳозир қимат чӣ дагай. Мисол ай дастимон яки ира арзон кунем, мисол фаҳме шуморам ва нарх навои билетҳои моҳи июла шумода мерасонум. ай Москва ба Тоҷикистон, ай Тоҷикистон ба Москва. нархҳоеш ки қимат ай имрӯз пагаҳ дигар. нархҳоеш ки арзон ай ба баъдои 20 моҳ ва охири моҳ, мисол бар вақт бигирен арзонтар меғалта. Москва Душанбе ай 10500 рубл то 25000 рубл ки 25000 рубл дастрош мегирифтестиян. Москва Клуб ай 10000 рубл то 22000 рубл. Москва Бохтар ай 10500 то 20800 рубл. Москва Хоҷанд ай 13000 то 20000 рубл. ва ай Тоҷикистон омадан ай Душанбе Москва ай 18000 то 27500, ай Клуб Москва ай 17500 то 23000 рубл. Бохтар Москва ай 17000 то 25000 рубл. Хоҷанд Москва ай 18500 то 23000 рубл ки агар ки ай Тоҷикистон ба Москва бигем ки ай Москва билетша харидорӣ кунем, бале мешава вақти регистратсия да паспорта нишон метиҳан, мехезан, мебиёян. ва ҳамаи видеом дар номерон дар комментария ҳаста ки метавонед занг бизанед. агар успед накардем ҷавоб доданда ватсап да нависед, ҳатман иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем. саволҳо ягон чӣ боша метавонед ки пирсем дар ватсап. проверкашам проверка набуде имрӯз. хай ба ҳар ҳол эҳтиёт боше. боқӣ паноҳи аллоҳ сарбаланд Хонаобод боше. хона эҳтиёт кунем, гап нест.